ҳамагӣ 5 соли пеш аз деҳаи Туданӣ ба маркази ноҳияи Шамсиддини Шоҳӣ муҷид. аммо зуд дар байни мардум ва ба хусус занон шинохта шуд. онҳо субҳи барвақт ва ё нимашаб барояш занг мезананд ва ӯ ба кӯмакашон мешитобад. гулнозаи Қурбонхон таксӣ меронад. хай бо зана хубтарай банои амози замонара надидай ӯ як мошин бегуна рисвот немега хайам зана клен мона 24 соат ами хеле аст нест кор мона буд мекна созай чи мона худо ҷодаи хубтарай. қаҳрамони гузориши мо 28 сола аст. як духтари 4 сола дорад. ӯро гоҳе ба назди хуштоманаш мегузорад ва гоҳе бо худ мегирад. мегӯяд таксирониро ба ӯ шавҳараш ёд дод. таъмири мошинро ҳам рӯзе ки тӯй ки омадем қатъи мардакам устои мошин мақсад ай ҳама дидам оста ёд гирифтем шурӯъ кардем ба устоӣ. ҳамҷуда касаки кор кардем ёд гирифт. ҳозир худаш ина қабул мекуна, мисол краска мезана. ҳозир ҳамаша худаш мекуна. ин ҷуфт бо хости волидайн ва бидуни ишқу ошиқи оиладор шуда зуд ба якдигар унс гирифтаанд. дар ҷомеаи суннатӣ ва мардсолори Тоҷикистон баъзе аз занон мошин меронанд, вале бахши ками онҳо ронандаи таксӣ ҳастанд. гулнозаи Қурбонхон мегӯяд нигоҳҳо ба кори ӯ дар як минтақаи кӯҳистонӣ ҳам яксон нест, вале хушҳол аст ки хуштоману хусураш ӯро пуштибонӣ мекунанду мардум ҳам ба кори ӯ одат менамоянд. мо хурсанд мештем ки келин монда сар рулакшое ки бирем мебарамон. мисол токшое бошем дига ма тоҷи ҳички нестем. ҳамин сувор мешем мерем. хай бояй худат боша хубтар неста. авҷи кори ӯ субҳгоҳон аст. дар лаҳзаҳое ки муштарӣ надорад ба шавҳараш дар таъмири мошинҳо ёрӣ медиҳад. ҳоло зану шавҳар бояд ин тангемро таъмир кунанд. соҳиби мошин аз кӯлоҳ ба суроғи онҳо омадааст. бо барои ҳамн устои хуб буданашон гирифта овардем ҷа. ай касеро таъмир кардаи мошинша розиян. айно зану шавҳар ситоиши муштариҳоро қадр мекунанд, вале дар фикри муҳоҷират ба Русия ҳастанд. мегӯянд дар моҳи якҷоя 4000 сомонӣ меёбанд. ба харҷи рӯзгор мерасад, вале имкони нав кардани мошину сохтани устохонаи беҳтарона доранд. худрави Гулноза тамғаи тико аст. ин мошин ба минтақаҳои кӯҳӣ ва дар роҳҳои сангин зиёд тоб намеорад. мошини кӯчаке ки ба Гулнозаи Қурбонхон ва хонаводааш то ин дам нону шӯҳрат додааст. маҳмуҷон Раҳматзода, Озодӣ, ноҳияи Шамсиддини Шоҳӣ.